علیکم السلام علیکم. ببینیم تلفن نجمن. خوش آمده برادرای عزیز با پخش مستقیم اسماعیلی تاجیک. چق چق گپ گپ، چق چق و گپ گپ. چی حال دارین مردم؟ خوبکه؟ اوزان ساز اومده سтай. و علیکم السلام سمندر شرف. و علیکم السلام. اوزان ساز اومده سтай. میشوه ساز الحمدلله شکر رحمت. آه بهترین همی اوزان ساز اومده باشه بهترین. و علیکم السلام. کاراساز میشه الحمدلله شکر. Света ракыш. Кли дада сивана света ракыш берну рам ракыш. Света музыка рам ракыш ай берем. Зебида саломат бошед. Раҳмат акаҷон раҳмат. Саломат бошед. Ғалтид. Телефонум ғалтид. бача мега телефонот ғалтид. Телефони миз. овозатон хаста набошад соз. ва алейкум барсалом. раҳмат бародар саломат бошед. сози хубе ака саломатият хуб ай. чӣ ҳол дорӣ? имрӯз рафтем ай равшан сервис кор накардест ку ҳамшар. Не кор кардесем бародарҷон. амирӯз кор кардеса будум чӣ хел кор накардесем бародар? Кор кардесем. бояд диққат карӣ бародарҷон. раҳмат. тоқи исфараку ако. тоқи брат қурутов нуна ай соати чанд кор мекунад? ай соати 8 саҳар бародар. ай соати 8 кор мекунад то соатои 10 шава 10-11 шава. наҳозина кор акумах гуфтан ремонт дорем. Не ман қуртохонам кор кардеса. ака худат қуртохона мумкин надаромади. қуртохонам кор кардеса. ремонтум кам акакш мондай тамом қуртохонам кор кардеса алҳамдулилла. соат зур. касе соати мана диде? соат зур мега. кафет бе ту ҳичи хӯроко мазза надорад. Не чӣ ба ҳамон питерангира повуром ҳамон повуром ай. ҳамон повуро кор кардесиям. айҳо уҷай чӣ ба фикрам? юсуфа муртазоро занзама намедонам. айҳо ҳамон дурни залай ба фикрам. бобои ҳоҷӣ номерот кор намекунад. кор мекунад бародар кор мекунад. номером ҳамаш кор мекунад. ака пагон мерам пештон. гап нест биёин акаҷон. мард бошӣ ака худо баракат диҳад брат. саломат бошед зинда бошед. ҳазор раҳмат. нигоҳ ки 44 нафарем не ки лайкотон 2 дона акай. чӣ баки хеле дар ошхонаи нави ҳоҷӣ. дар ҳамин ошхонаи нави инҷа чоя чапа караву чой зайсем.
نمیکنم مرد مای زن زدناتی بینم نغز نه اشتای میدار اومدم تو خوش چخچقی برات گرم نیست برات دعواش خونه نمیاجی بله نمیکنم مرد مای زن زدن نمبر پراموی کار نمیکنه برادر کدوم نمبر ده زن زدگی فیروز جان حاجی قایل موندم شما با چی با یلداشف نرگیزه برای چی قایل اکا اسمای سلام ای کزان به پیشوا مردم کزان زنده باشین کیم چند هزار سامانی را بخشیدین خیر اکا الله قبول کنه الله قبول کنه و قرضای نشده نیافتی زنگ زنشه ویدیون کردم زنگ زنشه ایف یک تونو اون جودا نیسته بخینی حاجت خانه جودا نیسته ها با کی جهود دهن درد نیست پشتی داری خونده ها اینی نکشکنی اینو نیستن اینی دندره کنه من نمیدونم مگه акая хизмат салом созе тенҷе ҳоҷи ва алеки ба саломе шава раҳмат ҳамон номерои пешината ҷунайдулло маро нашинохтем ба фикрам не фирӯзҷон нашинохтум охи ҳоҷи лайка бугир гап нест лайка мегирем салом алейкум ҳоҷи сози хубе аз шаҳри самара мепурсам то ҳамун кафера то даҳумора насиб кушодани меҳмон секретш боша бугӯен ҳоҷи боши шеринар чӣ секретш дар корай бародар любой секретша пурс гум то охи чизиш дар корай бародар ягон чашмбандӣ надора ҳам бисмиллоҳи раҳмонирраҳим бухе кора сар ки як повури нағз ё ҳамин повури хуби кор карагӣ боша худаш корта пеш мебарад кора бас карде не корхе салом ҳоҷи бобо мо модари ғариб дуогӯи худонем оли ватан рафтем мерем ошхонатон гап нест биёен мардуми ғариб ҳабиззати наби тоқитон зебидай раҳмат бобои барфӣ кӣ боша фирузи ҳамсинф боша бачаи чанд ин наёфтай ку бобои барфӣ мегӯяд фирузи ҳамсинф боша фирузи ҳамсинфми қурутоб чанд шуда қурутоб 25 сум 30 сум 1 2 3 4 5 6 7 8 9 шумо дар куҷоед ман дар душанбе якум қурутобу бепулай ҳоҷӣ омаде ватан бале омадем бошӣ зинда бошӣ ман ҳамхизмату данғарагӣ фирӯзҷон чӣ хелӣ сози тенҷи хубӣ саломатиёт хубай номрои тоҷиким 336 чанд буд номрои ҳамин видеома дуроб ин номром нависондагӣ ҳам 400 номри ватсапи хидмат ин нашидеста подключить намедонам барои чӣ кес мо шумо аз куҷои тоҷикистонем ман аз шаҳри ваҳдат аз деҳаи симиган ҳамун сима бин киҷо рафтагай нестай дӯстон бача ҳамин ответ нагуфти якум қурутовуш бепулай не бародарҷон дига ғарибӣ намере ҳоҷӣ меша иншоалло ихеле ҳамара агар якум қурутовуша бепул кунам бародар ман банкрот мешавам охи салом алейкум акай братан ва алейкум барсалом ва раҳматуллоҳи ва баракату бародар як минут бесе бародаро манам як светай наёфтесиян ё унҷоша кишум ҳава яки нашлеса наёфти
خیریت گفتم شا. سلام علیکم اکای برتن و علیکم دیگه غریبی نمیری آجی حضرش دامی جدم خب و علیکم با سلام علیکم اکا با کس و علیکم با سلام در کدام طرف قرطاب خونک شده مایاکوسکی ده برادر غریبان و تنجی باد شده البته که اومدی ها آجی ای تاجیکستان ده بک شدم اخوی اکا اسماعیل خدمت چی خدمت کارگر در کار نیستش خونتون ده چی کار میتونی اکای راستی میشینی از شهر وعده دهیس میگن یک من باشم یک روز یکم قرطاب اعلان میکنم به پول خوران آشینا آش خیلی برادر جان که شدی همی خیلی کن نومرات گپ زن واتساپ منو ویز 400 00 95 25 مردم غرمی با فکرم نه از شهر وحدتم برادر تازه سیمیگنجیم همین شهر وحدت خودت کی اوی خوردی آفرین آدمای چی خودت کی اوی خوردی آفرین آدمای چی میگه آفرین آدمای پرمایس ای یکه دمجه خواه خیلی دیجه خورم ادیال واری لوزی وحدتی ها بعد افیر زنگت میزنم گب نیست کامیای گشنای معلومه تاقیره چند گرفتی تاقیره نمیدونم 23 گرفتی چند سیمی گرفتی اپا تاقیه را 30 سومانی 30 سومانی گرفتیان تاقیه و جیلک گرفتیان جیلکش من ده نشد با جیلک رزمری من نگرفته با هم روزا خوی محل من ده میزه همون دروز میزه بید من ده کارگرا ده گرفتیان تاقیه و جیلک یخیله جیلکاش من ده مایده همش سلامت باشه قروتا و شکرها همه خوراک‌های ملی تاجیکی را بله همش هست برادر جان سلام علیکم خوش به حالت خرسندم هر کجا باشی سلامت فقط بچر براتن ای سلام علیکم اکای بابا جان چی حال دارید دویم زن میگیری طلای بسیار تو من کار کردنی که کشتنی این چخچخ زنگیری پنگیری نکنین دایفی آدم ها رو تایمش لغت نمونه اکا دیگه تکن فربه باد شده نه خیلی خراب شده خیلی خراب شده حاجی عرسی بدرغت کردگن نه الحمدلله هم سازه اسماعیل چوکادی براتشکا هیچی هم خوبه برادر جان برادرو وطن نپیویم من همه سیمو پس چهارمو پس میبیام کو وطن سیمیگنجش کجای سیمیگنج شهر وحدت در داخل میشوه جماعت کلان های یا دهه کلان های دهه سیمیگنج تا یک کهده کروچی سلام علیکم برای چی ایرسی رفتی سببش ای برادر وطنم نبیام ایرسی حج رفتم ای حج تاجیکستان وطن اومدم توبه کردم خدا شما نمیبینی خونهاتون همین رنگی شما خونه اومدم آخه تاجیکستان اومدم نبیام دلوار یا بری چی های امید جان بهرام نفهمیدم نایستان نگته آجی تو وحدتی بله من از شهر وحدت میشم قاسم سیاه هم میشناسی هستی میگن قاسم سیاه را بهترین ای سلامت باشین رحمت علیکم و رحمت الله و برکاته علیکم سلام شکر دوستان هیچ نه اکه بری سوستن چی
باشه همونجا میکردی باش. رحمت او اکا کی جای رفته برادر الحمدلله روزی هست. الله برکت یا کرو خوبان کرو نرفتیم دیش الحمدلله شکر جمیده سیم رحمت توزه خدا خیره. اونا و شیشم در مشرقه طرف مدینه رفتیم ان شاء الله. ماشاءالله. سلام مدینه رفته سی سلام سلام من رسان هر دعا ان که شاء برای الله ان شاء الله خوب است تنجی کرو نازم. بله مدینه اومدم دلم هم در حال مونده دشم یادم بله عجب یک باور کرو نازنچ بچه سوزان میشه الحمدلله بعد همین خیر وقت دادی کی دادی نه هم خودت مو میگه با میگن چی خطی سیز میره آهنیش فهمیدی که ای منو شفهم مدینه بله هر زمان الله برکت. سلام این علیکم اوده برادر خوب است. بجون یکی از میلیونرهای شهر مسکو قرض همین برادر گیر کیره شمس نویسته میگه مادر میگه علیکم السلام و رحمت الله. او فرضم یک کار میکنی میده میکنی و علیکم السلام چی دیگه خبر بود هوا چه انشاءالله بود هوا چه بود هوا گرمی نازنین همه تینج شکر پروردگار بگم راه دائم یا عبودی در اسم شخص سلامت انشاءالله صحبت بکنیم فقط سه احتیاط کنید گپ نیست سلام من حتما و انشاءالله مسجد پیامبر در اومدی سلام من رسون انشاءالله سلامت باشی برادر گپ نیست برادر خوب کنید گپ نیست شو باراش چی خیلی میگن بابا جان میگم شو کدام انشاءالله در کم دوام میکنیم شیری نره همه در الله هدایتون همه ما الله هدایت گپ نیست سلام سلام علیکم. برادرها و علیکم السلام برادر جان قرار نکنین یگان شیر دل نیستن اکی اسماعیل یا نومری عروض بتا استغفر الله برادرها پریچوسکش زور شده ای پیر تو گرفتی برادرها به دشنام در نام تومرم دشنام نکنین زنده باشی سلامت باشی رحمت برادرها حقارت نکنین حقارت و بالای برادر جانو اکای اسماعیل واجوخ سلامت باشین رحمت همه از ایمای شریف رمضان برآمدیم هممون گفتی همون گپا مای شوالای این ماه را اجر ثوابش بسیار دعا نکنین آخه آدم خدا داده اسماعیل باید تو با بابا جان گپ نزنی چی با سعیدов казан кабоба бардоре бача ҳол тоҷикистон казан кабоб бардорӣ медони чӣ ҳастеш 50 сомон россияда буд мас мекардем алҳамдулилло ҳамаш меша салом бародар саломати худат беҳтарин шахси аз ғарибӣ салом бачаҳои фархор бошӣ зинда бошӣ бародарҷон бобоҷон пирта исмоил не бародарай рафиқай хаймихе як мисли шумо бори бародарай бародар ҳаматон ягенда пеши ман ҳамат барои ман бародарем ҳами хеле одамои ҳақоратчиро бовар кун шириса ҳақорат накунед мегӯй на брор ҳам қавқутои зур мекунем ки фақат ман тамошо мекунам гап нест ӯ як ҳаромхӯра яка исмоил охи ба ҳаромхӯра ҳақорат мекунӣ тоба каром худо
ака қуртов да гап нест. Ман ба ёда омада будам. Ман чӣ? Ба ёда баъедаш чӣ ай бародар Нозим? Ин мардуми мо ай ҳами тари корашон ба ягон мақсадшон намерасанд. Мемуред ба ҳамдигар бадӣ накунед. Омин. Ҳоҷи Исмоил лаббай барои ӯро даказат кадагиан ҳаромхӯрай. Ассалом ака даки ҷои ман дар Душанбе ака даки ҷои дар Душанбеам бародарҷон дар Маяковский. Салом алейкум савдо чӣ хеле таҷики? Алҳамдулилло хубай нағза шукр. Салом алейкум брат сози хуби қуртохона муборак. Раҳмат акаҷон. Салом алейкум бародар мада кор дар кораи рӯзи корӣ ма 200 сомон метӣ брат? Не наметем на биё. Тиҷорат чӣ хел дар Тоҷикистон? Раҳмат. Салом алейкум ака Қуртов Питер даставка дорен? Ҳамон Питер дар Қуртов ҳастай ё? Бародар тай пагар рӯзи қиёмат қатӣ мехезӣ. Тирам бародари бародар. Ҳаматон бародарем. Салом Исмоил сози як номери зуруд битем барои Қуртопта бепул. Номери чӣ хелӣ бародар? WhatsApp-тон дар кадом видео? Дар 400 00 95 25 номрома нависед. Исмоил хайрат камай номрои картара партом суми билета партов. Ох, гавзанира би. Москва да кай меши? Ҳози номаълум бародарҷон. Ака ту обрӯта паст наку. Ҳаромхӯрай. Биё бародарҷон чӣ дар кор гапои зиёдӣ? Ака шумо куҷодаен шумо? Ман дар Душанбеам бародар зинда бошем бародарҷон. Кадоме ҳаромхӯрай ҷавобш дар назди Аллоҳ метиҳа. Вот бане бародар. Ака Исмоил кадом сол хизмат карагӣ? 2012 2014 ака. Аз ӯ бикан ки пас мешавад бародар. Ман дар ягон кас часпидагӣ нестам охӣ ки хидмат канам. Тирам бародари ваям бародари вай ҳамат бародари тоҷикен, ҳамзабонен, рафиқен. Гуфтигӯ гапот ман дар ягон кас клек кардагӣ набошам ки ман номери зуруд метам мужики хуби. Номери чӣ? Номери телефон? Номери телефонам дар назар дошта бошед. Не ки чойи зур омадай да бовар кам чой маъқул шуд. чойи нағз. Чойҳои Тоҷикистон маззаш дигар охӣ. Бовар ки дар Россия ҳамақа чой мехӯрем хеле мазза намекунад. ё ки ҳамин овуш мазза надорад чун. ҳамин овои худмон маззаш ба фикрам зура. ин чойи ман буд шуд. Чой таъриф кардам, чой буд шуд. Як чойник чой буд шуд. омаден ай Москва ошхона ҳуи каден ягон каса мегирен кор гирифтесам. Чандта коргар гирифтам? 7-8 коргар шуда. 7. Номери телефон. Майли ҳози пешет биём 2 порс қуртоб метимон ака Исмоил. Ака Исмоил таваллуд чандае? 93. 1993. Пир метавонам? Пир шудем. ёш шудем мо ба ҷавонӣ зи ҷаҳон сер шудем. Пир шудем. ака Исмоил чанд сумаи рӯзи корит? ҳар хеле охӣ. Ту кор тай дасти чӣ ҳунар мебиё охӣ? ҳавайша гӯ ман айкиҷо медонам ту чӣ корае охӣ ки ман повар бошӣ оиликат қиматае. Бо обични бошӣ оиликат пасттаре. Тоқи чанд тоқи чакана куҷо карӣ? Дар хонае? Ҳамин тоқи гулдӯзи мана гӯ сар биёран апа. Би солат мурғ будай ку. Солу мурғай. Солу чӣ ай хурус. Пеши дастархонат холӣ ай ку. Хурдум на як тавақ қуртов хурдум. ака ман WhatsApp тира дорум мужики не ки ӯро ҳама бад мебинанд. Хай ку биё гапи хидмат назанем Саидҷон. Бародари нағз патсан будай. Патсану. Ман поварум оилики ман чанд сумай? Повар гирифтагиам повар дар кор нестай маълим. Тоқира мондагиам ку ина тоқи. Тоқи чакан дар хонае. Гум биёрам. Ягон чипази ё савдода мегирен? Гирифтагиам коргар дига намегирам. Ман ай сарчинори эшоноям.
ягон чипази чӣ маъне дора охи? Ягон чипази чӣ мепази охи? Ягон чипази ягон чияй? Ака ман пиёз пӯст мекунам, ойлик чанда? Бародар, нахо барои пиёз пӯст кунед ойлик гиранд. Пиёза ҳам повро худшон пӯст мекунанд. Умаров салом алейкум. Чакан дар хона мебиёрам, пага мемонам иншоалло. Кулчапаз дорам, кулчапаз намегирам. Кулчапаз имрӯзи кориш 150-170 сум. Ман акаҷон қарза додасам, вале падару модарам касал, мехоҳам пешашон равам. Ин дар сари ҳама ҳастай. Пулу мола меёбӣ, ники падару модар пайдо карда намешавад. Бале бародар, ростуне ки қарзаи замонада ҳичка наметиета. Хеле фикрам ай сарат бирор. Ба ҳамед ягон касам нашав. Сара хам кун, миёна банд ба ягон чи кор ку, қарз тарасҷот ку, ба хебиё бародар. Ман самбусапазм, самбусаи уйгурӣ мепазам. Яссомонӣ сари донааш амирӯз одам гирифтум мепухтесиян. Аломонак чанд сумай? Додар масалан самбуса ё блинчи кулчапази ё профессионал. Эҷа ман дорум ҳамаша бародарҷон. Гирифтим коргар, самбусапазам гирифтим, повурам гирифтим, офисантам гирифтим. 2-3 повур гирифтагим, 3 повура. Офисантай, 2 нонпазай, 1 маҳшар коргар шудаган. Хидм бо узбечка биласан меҷура. Не биласан. Салом алейкум оҷо, хуртохонатон дар куҷай? Дар Маяковский, пеши масҷиди ҷумъахонаи Маяковский да. Салом алейкум бародар, повар ба чанд пул олик додост? 4500 сомон. Метимон қуртоб бепул. Не. Дуту дузизур соҳиби гов басти ку? Мега метимон қуртоби бепул бихӯрем. Серьёзно, агар дурӯғ бугӯй бензин мешавад, суми бензина мегирем мешавад. Ту бародар масти чӣ? Ту ҳам қуртоби бепулат медодам, ҳам суми бензин? Астағфирулло. Оли булмай ман бугӯ. Чойпаз чанд сума ойликаш? Чойпаз дар кор нест. Чойпаза самовар худаш пазидеста чоя. Это канал директор, где гап-чап чё-то было. Да, чап-чап, гап-чап. Майли додарҷон, хобод хуб боша ҳамеша. Алло нигаҳбонат. Ман яка паз зинда боша. Гирифтим коргар самбусапаз. 1 дона самбусаро яссомонӣ задестай. Рӯзишда 170-180 та заистай. Салом ва алейкум ассалом. Девонаю. Ки девона? Мезани рӯзишда 5000 сом. Ака, ки чизоро ман бояд дар шумо отчёт натиҳем охи. И чиза ман байни худаму Аллоҳ медонад ман чанд сум мезанам охи. Ман нав сар кардем. Нахо ҷои навда 5000 сум як бора зананд. Барои 5000 сум задан меҳнат карданд дар кор, ай бародар. Ядид шадиди мо. Одам даъваткунак чанд сума? Қуртохӯр закатовчик чанд сума? Загатовчик хеле гап нестай. Ҳам повар қати помощник ҳардиш мекунанд. Ҳам 2 повра ҳардиш. Заготовка, подготовка ҳама чишона худшон мекунанд. 2 повра барои чӣ гирифтем? Исмоил бачаҳоро пага ҷамъ мекунам. Ё гап нест, биё бародар душанбе амонат. Ака мара менеҷер мегирӣ? Боҳ, бача менеҷер. Ҳоли мо ба уҷара наомадем менеҷер гирем. Да питер мехӯрдум. Биёин бародарҷон, саҳар биёин охи. Ҷамъ ку. Гуфтугӯ гапҳо гулу гувлака ҷамъ ку биё. Биёин дастгирӣ кунем бародар, ҷои навай биёин дастгирӣ кунем иншааллоҳ ки мо карданем бизнес тавсия чи хеле ака беҳтаринай Умарҷон. Ҳози хесарушку, ҳози ай қафоша. Карданием гуфтани гап нест. Ҳамин гир бисмиллоҳи раҳмони раҳим гӯ сар ку. Бисёри баъд фикр кунед, метарсӣ, духут мешкана, мотиватсият мемирад. Коргар дар кор тай барои тозагӣ недорум коргар.
ما انالوگیم زلزله و جنبش در زمین لرزه تا باور هست بینم. بچه‌های گرمانیا уборщица лабай дорм уборщицаро гирифтам. мо айна ё мастан менеҷерӣ мегам. я шӯрбо мегирифт, ду нон мехӯрдум. мара мешиносӣ? Я шӯрбо ду нон кӣ боша? Я шӯрбо ду нон бинум мумкин шиносум браҷон. ва алайкум ассалом. қуртоб хӯрдан ойликаш чанд сум? قورتاب خوردن میگه اویلک چند سومه؟ توبه کردم خدا هم خری هم اویلک تیم با بازی بیو مامانز من بده کی بپولم. هی سلام علیکم بابایشون. و علیکم با سلام مهاجرانم. یا اسمال قدیا گو مخری که اسمال یا بیزنس های روزی باشی نامیرو تا بگو مسئلت دیم چی بیزنس های عمروف پارسش چنده همش بگو تا آدمو بفهمن. قورتاوی بگوش 25 сом, قورتاوی گندمی 25 сом, قورتاوی گوشتی 30 сом, قورتاوی گوشتی با گندمی 30 сом, قورتاوی самбусагӣ 35 сом, قورтоби думбаи гӯспанд қати жарид шудагӣ ва 40 сом. хай заказ мешавад 40 сом. думбаи гӯспанду гӯшти гӯспанд қати ӯ хеле қуртовай қуртоваи тоҷикӣ худмонай ана ва 40 сомай. бо чӣ буд? шӯрбо 20 сом, нон чойш қати, ош 30 сом, нон чойш қати. хоб бо чи ош 30 сом, нон чойш қати, фатиршӯрбо 25 сом. фатиршӯрбои гандумирам аст, фатиршӯрбои хелирам аст. бо чи буд? реза шӯрбо ҳастай бу. Бе ина меню дар пеш ман фикр кара ши иштем ба худо ина меню. тухм сосиска 10 сомон, ордов 10 сомон, ширбиринҷ 10 сомон. хай коферо оил намондем нархша. овоши нареска ҳастай 5 сомон, шакаробам 5 сом, оливия ҳастай 10 сом, шӯрбои говӣ 20 сом, шӯрбои гӯспандӣ 35 сом, угро 15 сом, куруни суп 15 сом, мастова 20 сом, пилмень 20 сом, реза шӯрбо 20 сом, оши самарқандӣ 30 сом, қайлаи говӣ 40 сом, қайлаи гӯспандӣ 40 сом, казанкабоб говӣ 45 сом, казанкабоб гӯспандӣ 50 сом, лагмани уйгурӣ 30 сом, манту 25 сом, табака манту 25 сом 20 сом. мантуро 8 штук нависид мекунад. табака 55 сом, шашлики говӣ 35 сом, шашлики гӯспандӣ 40 сом, шашлики мурғӣ 30 сом, лулакабоб 30 сом, крилишки 35 сом, карейка 45 сом, самбусаи говӣ ҳастай 6 сома, уйгурӣ бо ҳастай самбусаи 8 сома, калон калони хеле. самбусаи гӯспандӣ қабирғагӣ ҳастай 8 сом, шакароб 20 сомонай, ҳамун қуртобу шакароб ҳамаш 20 сомонай. шакароб 20 сом, қуртоб 25 сом. шакаробу тоҷикӣ худмонай ку авай. чойи сиёи кабуд отдельно гиран агар беғарзи авқошон бо чойи сиёҳ гиран 300 сомай. 3 сомай. 300 сом нагум талх катон кафа. лимончой ҳастай 5 сом, 7 сом, гарила 14 сом, XL ҳастай. хай XL оли навовардам, лион ҳастай оли навовардам. компот бошад 10 сом. арсикола ҳаст 6 сома, 10 сома, 12 сома, кока-кола ҳаст 6 сома, 10 сома, 12 сома, пепси ҳаст 6 сома, 10 сома, 12 сома, фанта ҳаст 6 сома, 10 сома, 12 сома, спрайт ҳаст 6 сома, 10 сома, 12 сома. морам қуртоб хӯрдестем дар Москва. машаалло, аблава чӣ гапай биёем ё не? намедонам рости малок тоҷикистон ҷои кор дар кора. ака чӣ кор боша бародар? ака салом расондем Германия, алек нагирифтӣ? саломат бошӣ бародарҷон, алек гирифтам ку. ака исмоилия бизнесай розӣ бошӣ. чӣ бизнесай бародар? ҷои кор дар кора. ака чӣ кор бошад? дар ки ҷо? коро хуб меша. аблава чӣ гапай? аблава соза. ман ҳуҷҷат кардаистам, ҳама ҳуҷҷатом туғрия бародар. мо нафаҳмидем исмоилҷон ҳамиҷодаи ҳоли пешит бирам. биёед бародарҷон, обязательно биёед дар ҳамин душанбе. морам қуртоб хӯрда гап не. фирдавс диловарзода чида механдӣ? номерота бугӯ, маслиҳат мекунем бародар. бора ман роҳӣ мекунам, шумо клиент меёвед, дар ватан мефурӯшед, нархҳоро мемонем бо маслиҳат. ман вақти хеле коро надорам бародар. бора ки ҷо роҳӣ мекунем? ватсапи мана навис 400 00 95 25.
حلال ویسکی است نه ویسکی پسوین ماشاءالله ارزان اکا میام وطن برام میشه گاب نیست من در جای کار در کار چی کار باشه برادر جان آخه اسماعیل کو شب بخیر شما دوشنبه کجا اومدیم مایاکوسکی برای مسجد مایاکوسکی پیش سویتافور کالцевой 32 طرف مایاکوسکی تو خونه و علیکم سلام اسماعیل با پیش رحمت سلام از نام بچهای رخش تاکسی 33 او 33 سلام علیکم بچهای رخش تاکسی 33 چون نمیبینین شما قرط آخری این بدبخت کی باشه این بدبخت به من دلیت کنم بعد اینیم خیلی کثافت ها که جو پیدا میشن پدر آخه سری حاجی را ویران نکنی آخه نمی خدا زده که جو پیدا شده نمیدونم добрый человек خدا знает ты добрый не ты плохой человек ты плохой человек اینمی کالцевой 32 میکرورایون طرف مایاکوسکی تو میخری همونجا دم اینمی سری گردش دم پیش هم سویتافور دم چنسونه استانکا داره ها استانکای بی پولای استانکا دارم استانکای بی پولای دم پیش کار خونم برادر زرگوش کباب داری اسماعیل جان زرگوش کباب چیه نه خیلی اسی با بید میریم همه کسا گاب نیست зарядник электромобиль هم هست هم پس استانکای بی پولای هم зарядник электромобиль یکی заправка نمیدونم در جا باشه اونجا بلنم در تریتور به فکرم заправка نمیدونم رستیگم چای خرا بیرحمش عمر نورباев سلام علیکم удалит کردی удалитش کردم همین روز دیدم تا توقی دست سرت سیگنال دادی من هم بچه خودت بودی پیش روی راه دا سیگنال دادی که خودت بودی پیاز بریون چانس من من توقی میمونم میگردم من دا فرق ندارم برای پیاز بریونش خیلی هم ببردم در تای دوم مو رستوران دکا ای رستوران نیست اکا جانا که رستوران کلون بد کردیشه یا کافه اکا اسماعیل جان جای کار در کار چی کار باشه میرزا میرانف 10 بار شد نویسنده سی برادر پرسیدستیم چی کار نمیگی سلام اسماعیل با علیکت با سلام سبحان پرو ها نویسنده سلام نومر چی نومر برادر توقی میزیب در رحمت سلامت باشی نومر برادر 400 00 95 25 واتساپم اکا کاری کار سوده بله کار کرده نه در این نزدیکی заправка نیست اسماعیل همه ایدیبه کی باختاری کی جدا گمشون بشه میگن محکمه کنم میدونم اکا تو چنده کار میکنین تا ساعت 11 را قریب 10 نیم 10 نیم حاج اسماعیل به پیش رحمت سلامت باشی سلامت باشی رحمت قابل لبای چیزی را هست نویسنده نمیدونم هست چی باشه قربان جان همی هست دومد دومش نامد هست نویسی اوسش نامد پیش این یکون چیز دیگه نویسنده بودی چی هست دیگر سی میگه از نمیرید میرم کو دین پره اومده بودم ایسی میگه که اسماعیل بچه ها در کار نیست رویم پیشید چی کار آخی کارگر در کار بود اعلان کردم نه اومده این کارگرها ما گرفتم همه شاخی این ساعت 11 گذشت کو خانه ندارم در دوشنبه دمی کارخانم خون خودم کوارتیر گفتستم خدا که جای کوارتیر ارزان باشه من خودم میگیرم که پور در کاره پورچ خیلی زنده باشیم به پیش رحمت سلامت باش یا 112 کی جدا و علیکم السلام зарядник зарядник هستم جان کپی پیتر بلیتون нарх چقدر باشد ما برای پیتر برادر نمره اوکاس هم در نویسان جواب میتونن جاش ده +7 952 225 69 33 اکما اومده استم
ягон чи хурданӣ ҳасту хе ҳози маҳкам карма каҷонаку дер кари камтара ма месупорум мегирӣ чансма ки душанбе амонат нависондагӣ чансм боша ман мегирам на самдели чоркомнатара чо мекунам чоркомната қимати бад мешавад чансма чоркомната ассалому алайкум аз Ханти Мансиск саломат бошӣ акай сол чорком чансма вай чоркомната қимати бад мешавад бисёри бад нест майли агане пагоҳ меом гап нест бародарҷон пага биё исмоил ба пеш субҳонпуро саломат бошӣ ҳамин субҳонпуро кӣ бошад ранги ҳамин шиносту ҳар ки номӯхт ҳаҷи рӯзгор зид омӯзад зиҳед омӯзгор ногуфтаҳо салому алайкум исмоил ва алайкум ассалом ҳоҷи исмоил кафе арендай арендай бародар пулак ҷо дорум ман мехарам бародари кафе кадом девонаи ин кира меги субҳонпуроро меги кадом девона кай исмоил тоҷикистон ди бале дар тоҷикистонам салому алайкум ҳазрат омадӣ аз хонаи алло бале омадам бародарҷон душанбедам 4000 сомон якем арзонш гуфтестию чӣ мегӯянд ремонтуи фасон якрӯза корид ман агар як рӯз 4000 кор кунам ними тоқима осмонда мемонам наход 4000 сомон дар назари шумо якрӯза кори ман това 4000 дар раҳай ман мегирам якрӯзда родзакрое маргумиш чӣ мегӯяд родзакрое маргумиш чӣ мегӯяд ин каҷони кафе куҷода авқотҳои ҳалол хӯрем ин кафе дар душанбе бародарҷон ҳози ҷиноятло созӣ шогирд мошаалло беҳтарин кор кардӣ умра кардӣ дар ҳаққи мо дуогӯ бош кӣ бошад ёқубҷон одинаев командир бошӣ командир одинаевӣ ҷон одинаев як командир доштум дар хоҷаъало як командир доштем омодам бошӣ капитан одинаев омодам бошӣ мекени телефонам як ҷои соз намешавад шакид бале шогирд тоқат шара бераҳмуш будасем алло нигаҳбонат боша раҳмат исмоил налоги қуртобхона чандае ака бародарҷон ин чизоро наход дар ҳамиҷа гӯянд охи як саволои метики чизои шахсӣ напурсем салом ака соҳази тенни саломатӣ хуб меша раҳмат алҳамдулиллаҳ мардуми шӯрободи доғистон салом алайкум ва алайкум ассалом бегум аз Петербург депортатсия шуда не қуртобхонаи бераҳмуш раҳмат салом аз хуҷанди бостон ва алайкум ассалом ака исмоил бозиёд намешавад саволу ҷавоб намешавад қуръон тӯфон мекардӣ мешавад иншоалло ҳосостан рақамҳои шахсӣ ватсап манавис командир 400 00 95 25 баъди эфир занг мезанам гап нест исмоил наскиҳои турецкӣ дорум намегирӣ ман вале ҳамин наскии тоҷикӣ шеҳом пӯшам
салом аз ҷиргатон. Ва алайкумассалом. Бо арзу эҳтиром ба ақли гурӯҳ. Шумо созен хубен? Соза иншаллоҳ. Алҳамдулилло мешавад аз сафар Муроди Ҷалилзод офисал раҳмат. Соф гулак меест, саволҳои шахсӣ метаб. Бугӯ туда чӣ дахл дора ё не Исмоил брат? Хаки бародаро вайнак. Исмоил як қуртоб бизан кайф гирем. Нав як қуртоб хӯрдум бародар озим. Оз як қуртоб хӯрдем роҳат кардем бовар ки. Қуртобхонаи худат и гули дом дайда и гули дом қати медрои 20 метр зарядника Шанбе Сити. Медонам зарядник наздикай. Кадоми электромобилот да зарядник ҳастай? Ҳам пеши ҳами стоянкаи корхонаи ман қати ҳамеша рафтам. Рост мери пеш зарядник мебурӣ. Шоҳзамони Фархори дар куҷо бошад? Намедонам рости хелаш намедонам. На самом деле як чӣ мехӯрӣ? Хай алҳамдулилло шукр бародар. Чоя бераҳм ша бизан ку. Чоим буд шуд. Чорто чанд шуд? Амакҷон қуртоб 25 сом. Оша зур мехӯрӣ ака Исмоил. Раҳмат. Салом алейкум ҳоҷӣ. Ва алайкумассалом. Ва алайкумассалом ва раҳматуллоҳи. Дар Тоҷикистони Исмоил? Бале, дар Тоҷикистон. Исмоил бояд аввали кори хайр мекардӣ. Алҳамдулилло карм бародар. Шарта ака ҳама чиро нишон тиҳем дар шумо бародарҷон. Салом айтвер айду ғоба айварзоб. Номи ҳами қуртобхонаи Исмоил тоҷик мо зур меша. Исмоил мондагиам номи қуртобхонаи Исмоилай. Ки дар дили Тоҷикистонем Исмоил тоҷик мондан камтар некрасивай. Дар дили Тоҷикистон бо номша Исмоил тоҷик монӣ. Лекин қуртобхонаи Исмоилай номаш. Фахриддин Айсан айтвер. Зинда бошӣ. Корот хуб, аҳлубайт хубанд иншааллоҳ. Мешавад раҳмат. Ака дар ғарибӣ бошӣ қуртобхонаи Исмоил тоҷик мавҷуда. Мисол дар Питеру хеле мондагӣ будем. Авиакасаи Исмоил тоҷик. Мисол баланд мебардоштем иншааллоҳ номи тоҷикаву мисол якам медид мегуфт тоҷиканд. Хел. Ака дар Тоҷикистон Исмоили тоҷик ном мондан камтар некрасивай. Ҳами Исмоилаш басай. Ё нотуғри мегум. Ба фикри ман ҳами хелай. Дар ғарибӣ будем Исмоил тоҷик гуфта муаррифӣ мекардем, шитоби мардум бинанд фаҳманд ки тоҷиканд. Ҳами хел гуфта. Исмоил бояд аввали маълумоти олӣ дорӣ? Бале, маълумоти олӣ дорам бародар. Ака як бача гум шуда. Чӣ хел связда бирем? 400 00 95 25 номерои WhatsApp. Ака дар ваҳдат ҳуй накардем? Не, ози дар ваҳдат ҳуй накардем бародарҷон. Ҳозир ҳашта дар ҳамиҷамам ака. Салом алейкум ака. Ва алайкумассалом бародар. Ҳоҷӣ худата ташкилӣ мекунӣ? Худам худма ташкил мекунем мезанам. Ба худо ош да гап нест. Кай ки мерем устод на успед намекунем ака. Тез буд мешавад. Салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. ҳами абедӣ омадан оша ҳамун як дега гирифтан рафтан. Алҳамдулилло. Бале, муъмину мусалмони дунё бо бӯи ҳоҷӣ соз ҳастед. хуб ҳастед. Баракат дар касбу кортон. Ба худо нигаҳбон бошад. Раҳмат. Сози хубе? Мешавад раҳмат. Алҳамдулилло бародар. Шери нари баракат дар касбу корот. Омин омин раҳмат. Ака Исмоил алло нигаҳбон. Гап надорам бародар. Ҳами суханои хуби шуморо мехонам бовар ки руҳ баланд мешавам. Исмоил ягон рӯз бобои не дафш ки ношигирӣ номшам. Ай хичам. Худо бигираша. Вай одами хуб нест. шароб сари ҷамъи гуноҳон аст. ҷои ман дар шароб нестай акаҷон. Вабше ман шароб на мефурӯшам, на хӯрдан мемонам, на дуроварданша мемонам. Вабше мумкин нестай. Ман бинам агар дар дили корхонаам ягон кас ба ҷои рамдурора ку ман зада сирш мекунам. Дар он Питер бовар ки чанд клиент як группа клиентора гуфтгӯ гапҳо аз сари авқотшон хезондум. Пули авқотшонона гирифтум. Дар берун кардам ҳамашонро.
анде гуфтам ман безорам ҳамин пули авқотона тия хези наиҷотон гуфтам ҳамаш сир кардам рафтам. вообще ҳеҷ чиза ман категорически иҷозат намедиҳам иншааллоҳ. мега кадом вақте ош мепазӣ мехӯрӣ манам ош мепазам. намеша номаша Исмоили Питер Манзур мешавад. Исмоил Питербуну мегӣ? Тоғри. салому алейкум брат, худоҷон қабул гардонанд ҳаҷи шуморо. нари тоҷики туро адной зинда бошӣ. раҳмат, саломат бошӣ ака Исмоил. мисли ҳазрати Исмоил бош. Омин, омин, раҳмат. лаббай бародарҷон, бобои ҳоҷӣ, салому алейкум. ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бале, Исмоил Питер бумон. не, намеша ҳеҷ чиза монда. Исмоил тоҷик тамом. Исмоил ҳами Исмоил баса. Чӣ ба Питер мону ман Питера муаррифӣ кунам? Не. ҳоҷӣ гапҳо гӯрех. биёи бародаро ҳамин чизҳоро нанависед. чӣ кади бо? ин саволҳоро дар ҳеҷ ҷо ҷавоб намедиҳед. ва алейкум ассалом брат. ова гум шав наистаи касе. худут гум шав. Имрон Аҳмадзода дри сайти ман дуромадӣ бо мана мегӣ гум шав. Чӣ та дуромадӣ намефаҳмам. Исмоилҷон ягон духтари хола надорӣ яъра будиш? Ёромаш Москва. Не, надорам. чӣ ба дар ҳеҷа баланд будӣ чақчақ мекардӣ уҷа паст гап зестай ё ҳамсояда халал мерасонӣ. ҳоҷӣ ин ҳуҷҷат сахт важна Ҳайдар кафе кушодан дар Россия. Бале, ҳуҷҷат ҳатмия. Исмоил Питер манш не бародар хуб намеша. Исмоил иншоалло ҳама мебиянд, медонанд, вале бародаро огоҳ мешаванд иншоалло. майда кара ҳамаш меша. Оқои Исмоил дар России ё Тоҷикистон? Дар Тоҷикистон бародарҷон. мардуми Питер. мега тоқита чӣ қадр мегирӣ мемонӣ? Мегирам мемонам. салому алейкум бобои ҳоҷӣ. як оби замзам наметимон. оби замзам хона дар қишлоқ дар Симиганҷ дар нест ягон оши хайрия. оши хайрия иншааллоҳ мешавад. ба реклама мешавад. мешавад бародарҷон, ҳамаш меша иншааллоҳ. ака Исмоил нарида зинда бошӣ. чӣ ҳуҷҷат дар кор мешавад ҳоҷӣ дар Россия? дар Россия ҳуҷҷат агар ки граждании Россия бошӣ хуб, не ки надошта бошӣ, ягон одами граждании Россия дора меёбӣ, ИП ҳавайда оформ мекунӣ корхоната, баъд медкнижка мекунӣ ҳамаи коргарода, баъд патент мекунӣ. хулоса чандта ҳуҷҷат дар кора. як чақои Питеру дига хеб буд бешухӣ. мега чақчақои Питеру дига хеб буд бешухӣ. охи кор иҷа ховам бачаҳо. я хайри калон кун як рӯз. бародар меша ҳамаш охи хайра ба пул мекунӣ, пул дар кора охи бепул нашава охи ӯ материала ягон магазин чӣ манда бепул натия маҳсулота. меша ҳамаш ҳама чӣ расчод дора бародар. киса та нигоҳ кара мекунӣ охи ҳамун кора. маҷбурӣ нагуфтиям ту ягон ҷо қарз куну биёр хайр ки хеле гап нест охи. меша ҳамаш акаҷон ҳамун Питерда мекардам ку буд мекардам набоша намекунам бародар. ҳар як чӣ ба худаш як ҳисобу китоб дора, як расчод дора бародар. агар не ман намефаҳмам. ман фор дошта бошам ҳар рӯз мекунам бародарҷон охи. ҳар рӯз мекунам. просто ҳози чӣ хел гум
ҳозир ки нест хаб карем истодем боша мекунем. исмоил ягон бизнеси дигар ҳам сар кун як точка кама меша иншалло. боши ҳоҷӣ бизнеси дигарро ба пул сар мекунем, бе пул намеша бародар. шумо ҳамин сар кун мегӯед ман ягон миллиардер набошум, миллионер набошум, акчиҳо ба я аз овард нук-нуки сӯзан ҷамъ кара кор кардистам бародарҷон. салом аз нӯи бачаҳои Охтоқ ҳама касая бегам меренаси. О мардуми Охтоқ салом алейкум. Аллоҳ худаш ризқа мета, номи мондагитон беҳтарина иншалло. Бача гапи клиентои российскита рад наку, первое время Исмоил Питер бум. ҳуҷҷат дар кора барои ном мондан. Шумо бародар номи корхонаро монди, ҳуҷҷат оформид мекунӣ ӯ чиза. Барои як ном алиш кардан маҷбури ҳамаи ҳуҷҷатото айнав кунӣ бо Исмоил Питер бум. Мегӯяд ба чӣ гап меша? Мегӯянд ки питерӣ ту чӣ мегӯянд? Салом алейкум. Сози бо бобои ҳоҷӣ сози як адрес монтен падару модарро равон кунам ҳаҷ. Ҳамидро дар канали ман бин номерҳоро мондагиам барои ҳаҷ. ҳавайда занг занем беҳтарин одамон. Рост мегӣ ҳоҷӣ аҳамият натаҳия хелоша. инсони хоксори беҳтарини. Саломат бошӣ раҳмака. ҳозир шумо дар куҷо? Дар Душанбе? Руслан Давлатов салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бобои ҳоҷӣ муборак шав. Соҳ саломат баргаштед машаалло. алҳамдулиллоҳ раҳмат. ҳоҷӣ чанд бор шуд ҳаҷ мера? Як бор, якум бор буд. Якум бор рафта будам. Гап неста. Саломат бошӣ. Се равно сағираи худододӣ. Раҳмат бародарҷон. раҳмат. Меша ҳамаш оста. Меша дар корхона. Чӣ? Меша дар корхона 3000. Чӣ? Се? меша дар корхона 3000 чӣ гуфт нафаҳмидам. 3000 одам дар хӯроктем. ҳамин хеле ба фикрам 3000 одам дар хӯроктӣ? Як рӯз магарам то бегара барои худат кор кунем мешавад бародар? Чӯ намешавад? 3000 ё 30. ба фикрам 300 одам нависондагӣ ё 30 одам. 3000 одами бача ту медонӣ чанд одама беҳтар мешавад мешавад бародар. Пул шате любой чиза мекунам. чӣ шуд дари хелиш диста? Шоида ҳамҷо бин. Шоида ҳамҷо бин ҳамин дар чӯ хелиш диста? ва алейкум ассалом. инҷа чақчақи тоҷикӣ бугӯ. бале. як қулф харидам дар кораям инҷода. дузда омадан аст. дари корхона тоқ пақ зиста. ҳамҷоро пага қулф кардан дар кора. одами навистагӣ падарашта нон наметавад. Исмоил чанд сумай билети ҳаҷ? барои билети ҳаҷ бародар дар рақамҳои ҳамон одам занг занед, ҳамон одам худаш пурсен. Ман намедонам нархно. созиам ка Исмоил. бобои ҳоҷӣ барои нумоли очагӣ гӯям мефаҳмадӣ. Нумоли очагӣ чӣ карад бародарҷон? нунои очагӣ ё нумоли очагӣ? точкаи гаряби чӣ зеби ҷои мороженое дорад бо гӯш чӣ боғуш. иншаалло мешавад. мекунам мороженое мемонам иншаалло. клиентои нашинои ҳаноҷӣ.
саидмурод давлатов мегӯяд бепул ҳам мешавад. Чӣ мешавад бепул бародар? Бепул Саидмурод Давлатов охи кани биёя ман нафаҳмонам бепул. Як гапҳое мегӯяй ки бепул чӣ кор мекунӣ охи? қарз мешавад не ки бепул бизнес кардан мешаҳо бепул мешаву лекин риски калонае охи. Азоб мекашӣ одами чӣ фикр оста оста хайҳо мешавад оста оста кунӣ ягон кори чӣ кунӣ мешавад. И овоз нестай ман гавз ҳастем. И овоз мурдай ман гавз ҳастам ку. Ва шумо намегӯед овозит нест. Овоз нест, овоз нест, овоз нест. ҳоли сол шуд. Чиликов расида овоз мурдай. Ман гавз ҳастем, овоз нест. Исмоил Вандаи Дурахшон дорӣ, Оиди Соҳибкорӣ. Иншаалло. Дуо кунем бародаро, ҳамаш меша. Соз шуд. Барои нумол пурсид ва ай нумол ҷура, ай нумол ай кампири очамай. Фаҳмидӣ? Нумол ай очамай. Нумола ҷура ай соли 2017-18 ки дар сумкаам ҳамун Россия мегирам, мебарам, мегардам, мебиёрам, мебарам, мебиёрам қатимай румол. Ҳай одамӣ ай бародаро. Як ҷода намоз хонданӣ мешӣ, тинук мекунӣ, болошта намоз мехонӣ, ҷойнамоз. Бо мегирӣ дар гарданат мепартоӣ, як ҷо мери хинукай мегирӣ дар кифтот мепартоӣ, як ҷо мери ки дар сарат гуфтӣ гапош шамол меша, мегирӣ дар сарат мепартоӣ, хоку чанг дар сарат намезанад. Ай румол ҳамун қатимай я ҳаёт. Сумкаамда қатим мегардам. Одамӣ як ҷо мери меғалтӣ мемирӣ, манахта мегиранд мебанданд ба авай. гуфта намешавад ай бача, маргай, марг намегӯяд ягон чӣ ту ёши, пирӣ, губдаки, калонӣ намегӯяд. Ба нумол мақсад ҳамин хелае. Ай чӣ мегӯям? Нумоли кампири очамай тамом қатим мегирам мегардам ша. Дар ҳамун Россиё дар ҳама ҷо қатим буд. ҳаҷам бурдум, ҳаҷ мақсад ҳам гарм буду, ҳам вая дар ҳаҷ дар сарат мебандӣ, офтоб намесӯзонадта. Мисол дар сар ҳамин аҳамият додагӣ арабон нумол мепартоянд, ҳам салқин мегирад авай, ҳам намесӯзонадта офтоб. Фаҳмидӣ? Сарам дар нумол мекардам ку, нумолои чӣ. Ав як нумоли клеткае буд, вай ӯ нумола як яздаам шӯи холам ҳаҷ рафтагӣ буд, ай ҳаҷ оварагӣ буд ман. Ай чанд сол шуд ӯ нумол қатимай. Чун ай соли 2014-11 ҳамун солҳое вай. Ӯ нумолам хеле шуд. Рост беҳтарин фикр. Ӯ румолам қатимай, дар ҳамун сумкаам парфтагӣ ӯ ду румол. Ай баъд ҷойнамозам мекардам, мисол ҷойнамоз мепартоӣ, кушод, ҷойнамозхонӣ. Як ҷо мери ховд мегирад, дроз мекашӣ, дар руд мепӯшонӣ. Налогаҳӣ, пожарник, охранник, санэпидстансия, армия, МВД, ОВД ҳозира шуда наомаданд. Не. Ҳамун Россиядам ҳамин чизода мери долиямати охи бародар. Ҳамин ҳуҷҷатота дошта бошӣ, мери ҳамин авайро хабар мегирӣ. Дар мулки ғарибам бошӣ. ховм гирифт. Хайрхуш кунем? Мақсадат чия? Мақсади чизум?
мақсади чиро дар назар дорӣ? Мақсади чи ай? Мақсади корум ё мақсади фирма мегӣ? Мақсади чизум чи ай? Мақсади чи ай мега? Мақсади чи ай? Ман нафаҳмидам мақсади чиро мегӣ. Мебиянд мераванд ҳамаш. Рост мегӣ ҳоҷӣ ҳама ҷо доштагӣ. Ака салом, ай кушода мешавад қуртобхона рафта қуртоб хӯрем. Кушодагӣ ай аллакай омадан гирем бародар, кушода шудагӣ ай. Бобои ҳоҷӣ ҳамёро нахон. Фахриддин бародар чӣ дар кор гапҳои нолозим? Бале. Салом алейкум ака Исмоил Созаки Хубакӣ. Мешавад алҳамдулиллоҳ раҳмат.